ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор TJ. умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо дӯстони азизам хуб ҳастед. мана бо дархости зиёди шумоён омадем ба бозори фурӯши дучархаҳо, то ин ки аз нарху навои дучарха барои шумо маълумот диҳем. дӯстон албатта саломати гараваи бебаҳост. хоҳед ки мисол соҳку солим бимонед, ҳатман дучархаҳои замонавиро харидорӣ намоед, зеро дучарха хусусияти хоси вайро дорад. чӣ мегӯяд? варзиш гарави саломатӣ як намуди варзишӣ мебошад. мана дӯстони азиз гуфтосиянд ки ҳозир зимистон дучархаҳо нарху навош аксия шудагӣ, тахфиф шудагӣ гуфтосиянд. инҷанда дучархаҳои замонавӣ истеҳсоли Корея, ҳам оҳану ҳам алюминиевӣ дӯстон 600 сомон гуфтосиянд омада тайла кида нави бир мана 600 сомонӣ харидорӣ карда рафтан мегиртон дӯстони азиз. ва инҷо барои бачаҳои хурд ҳаст. инҳо чанд пуле? 500 сомон барои бачаҳои хурд. то чанд сола инҳо? пардасткови примерно 12-14 солаҳо мешад, 12-14 солаҳо мешад. 500 сомонӣ тайлаш гусосиянд. агар хоҳедтон ки амихи дучархаҳои замонавӣ харидорӣ кунедтон, маърамад ами бозори фурӯши дучархаҳо омада шумо метавонед бо нархҳои дастрас харидорӣ намоед дӯстони азиз. ҳозир бо аз инҷа дучархаҳо зиёд ҳастанд, то ҳадди имкон аз нарху навои дучархаҳо барои шумо маълумот медиҳем. ё чанд пуле ко? то чанд пуле? мана ин сурх чанд пул? 800? алюминми? ин чанд пул алюмин? 850 сомон арзон мешавад. Корейский, а? истеҳсоли Корея будаст. 850, оҳанинаш 800 сомон бо савдо мешавад дӯстон. ин 850 гусем бо арзон мешавад. гуфта майгосем. ин гоншик ини ким гоншик? гоншик ини шумо меяко? мана инҷанда бисёр навди дучархаҳои замонавӣ зиёд дӯстон. ё ини ким ако? чанд пул? 500 сомон? 500 сомон бо арзон мешавад гусосиянд. истеҳсоли Корея. ё оҳами ё алюмими? оҳан, а? оҳани. инҳо алюмин буда. ё чанд пул ако? 1800 сомон. леспо, а? феросе будаст. 1800 сомон алюминиевӣ дӯстон. ин сурхаш чи? 1200 сомон сурхаш. арбаҳои бо раскладнояшонам ҳаст. мисол сафар баравитон агар қасд кида пушти мошин бимондан ба удобни. инҳо чанд пул ако? 750 сомон. алюмин будаст ина. металлош алюмин. ҳай дӯстон, шумо метавонед дар ин бозор ҳама намуди дучархаҳои замонавиро бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед. зеро нархҳои дучархаҳо аз 350 сомон то 2500 сомона арзиш дорад дӯстон. мана ҳозир якта инҷанда дучархаҳои замонавӣ. ин алюминми? чанд пул? 1200 арзон мешавад. 1200 сомон арзон мешавад. ин чандта амортизатсияша? дутта, а? ин якташми? ин пешаш дутта. ин пешаш дутта гуфтасиянд, дутта амортизатораш ҳаст дӯстон. ин сиёҳ чи? сиёҳ.
Я همه دوتا ارزاد تیرشای ها просто رامش قاوستری بگاتی زیرتر که ماتار داد چند پول 1500 ارزانش 1500 сомон дута амортизатор бошад рамаш ғавстари хуштар бисониян 1500 сомон бо агар харидори нах шуда битон арзон мешавад 1500 1500 ин алтин чанд буд سای آجی آش اینجا سام ارزانش شما من که یوتیوب дӯстони азиз шумо агар хоҳишем ин дучархҳои замонавии истеҳсоли кореяро дастрас кардан хоҳед бо инҳо металлош бисёриш алюмин дӯстон метавонед ба телефони зерин занг занед 92 863 32 28 занг занед ва бо нархҳои арзону дастрас чунин дучархҳои замонавиро дастрас кунед мана дӯстони азиз лес фоқдаст нархаш 500 сомон ё алюмин ё оҳан оҳан будааст дӯстон 500 сомони ина чанд пулако 500 на ина 500 сомони инҷа бо масъулиятам дорад ё уже ин тараф 600 сомони инҳоям оҳан дӯстон мани раскладной мана метавонедтон қасд кард мисол сафар бе бироятон гирифта рафтан бе 600 сомони صد سامانی نوی بردستان میتلاش آهن خصوصیان من دوستان 700 سامان این چند تا امارتیزاتور شه؟ دوتا هم پشت و پیش امارتیزاتور 700 سامان این های هم 700 ها؟ 600 اینه 600 سامان نه این پیشی این دیسکی بودن Siyah haftalı sonunu من دوستان عزیز شخصانی که میخواهید با نرخ‌های دسترس همه دوچرخه‌های زمانوی را دسترس کنید مرامت تلفن برای معلومات 92 960 00 92 زنگ زنید دوچرخه‌های زمانوی صاحب شوید دوستان Arba açan pul to çample ko? Açan pul to çample? Dur şu an tantun korkudan mı gidelim yine? Şimdi korkudan mı? Dur niye çıkana? Sağ olun. Yo açan pul to çample ko? Açan to ne? O hafsat haysar hareket. Hadi mene inimal. Çample. Onu. Hangisi değil? Videoyu şurada. Koreyski. Alümin mi? Ohan. Alüminyum sınavı mı yakar? Bazı o ha. برای سبک بودن دوستان عزیز این بود کمتر اکن تا حد امکان از نرخ نوای دوچرخه و ما برای شما معلومات دادیم اگر نوار پسند شما باشد حتما آبونه شدن لایک ماندن را فراموش نکنید باقی سربلند و خانه آباد باشید